мақомот дар Русия ба табибон, муҳандисон, журналистон ва дар маҷмӯъ ба намояндагони 135 касбу ихтисос имкон медиҳанд, ки аз роҳи соддатар соҳиби шаҳрвандии Русия шаванд. Тарҳи нави барномаи содда шудани имкони дарёфти шаҳрвандӣ дар ҳукумати Русия мавриди баррасӣ қарор дорад. ҳукумати Русия дар фикри ҳалли мушкилоти демографӣ ва ё афзоиши аҳолӣ аст, ки беш аз 146 миллион нафарро ташкил медиҳад, вале зоҳиран аз назари суръати афзоиш қонеъкунанда нест. ҳукумат пинҳон намекунад, ки як роҳи ҳалли масоили рушди демографӣ дар ҳамоиши шаҳрвандони қаламрави собиқ иттиҳоди шӯравӣ аст. украиниҳову беларусҳо, тоҷикону узбекҳо аз як фазои воҳиди фарҳангиву иҷтимоӣ бо Русия ҳастанд. забони русиро дар аксар ҳолат медонанд ва аз назари шинохт ва мутобиқшавӣ ба воқеиятҳои ҷомеаи Русия зиёд мушкил надоранд. муҳоҷирон аз кишварҳои Осиёи марказӣ дар беш аз 2 даҳсолаи баъди касби истиқлоли Русия нерӯи аслии кори камдаромад дар ин кишварро ташкил доданд. бар асоси омори ахир дар Русия то 15 миллион муҳоҷири хориҷӣ бо ҳадафи кору зиндагӣ қарор доранд. аз миёни онҳо тоҷикон беш аз 5 миллион нафарро ташкил медиҳанд, мегӯяд омори расмӣ. вале дар ҳоле ки Русия мушкили нуфус ё демографияи худро аз ҳисоби муҳоҷирони соҳиби ихтисос, яъне таҳсилкардаҳои донишгоҳҳо соҳибони касбу кор ҳал мекунад ва ин муҳоҷирон ба Русия мекӯчанд, кишварҳои муҳоҷирзои мисли Тоҷикистон дар ҳолати боз ҳам ногувортар қарор мегиранд. тахминан 10 сол пеш гуфта мешуд, ки на камтар аз 4 миллион аҳолии Тоҷикистон дар баробари шиносномаҳои тоҷикӣ соҳиби шаҳрвандии Русия низ ҳастанд ва ин кишварро макони зиндагиву нақшаву ояндаи худ ва фарзандонашон мебинанд. то куҷо мақомот дар Тоҷикистон дар баробари чунин барномаву нақшаҳо дурнамоҳои худро дорад, феълан зиёд маълум нест.